салом бинандагони гиромӣ, ин барнома иттилоъоти ахбор аст ки аз телевизиони тоҷикистон нозири шумо мегардад. дар студия бо шумо марҷона шарипова. боришоти барфи рӯзҳои охир ва сард шудани ҳаво дар мамлакат то андозае ба нест шудани ҳашароти зараррасон мусоидат намуд. мутахассисони соҳа ба кишоварзон тавсия медиҳанд ки яхобмонӣ ва обмонии захиравиро идома диҳанд. ҳамчунин дар ин шабу рӯз махсусан қисми шабона бояд дар гирди дарахтон бо маҳсулоти органикӣ аз қабили хасу хошок навдаи дарахтон дудмониро ба роҳ монанд. гузориши Абдулҳамиди Назир дар ин хусус. моҳи феврали соли 2021 дар муқоиса ба солҳои қаблӣ гарм омаду ниҳоли дарахтони донакдор аз ҷумла бодом, зардолу, олуболу ва шафтолу дар ноҳияҳои нисбатан гарми ҷумҳурӣ 10-15 рӯз пеш гул карданд. бо назардошти бориши барфи рӯзҳои охир ва ҳолати ба амал омада, мутахассисони академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон тавсия медиҳанд ки чорабиниҳои агротехникӣ дар чунин шароит бояд саривақтӣ ва бо сифати баланд гузаронида шавад. ҳарорате ки ҳозир шабона ҳаст, баъзан дарахтҳо имконияти зарар расонданро дорад, лекин бояд ки деҳқонону кишоварзон роҳ афтода нашаванд. агар дар баландиҳои аз 1200 метр баландӣ гӯем, хусусан дар домона кӯҳҳо кӯҳҳо ин барфи зада аллака як аҳамияти хеле ҳам нағз дорад, чунки баъзан рушди раванди ҳамун медоршавии онҳоро ба як дараҷаи ақӣ мепартояду захираи об низ зиёд мешавад. агар хусусан дар заминҳои нишебӣ гӯем, бояд деҳқонон дар ҳамун ҷо терраса, яъне чуқуричаҳое ки барои захира намудани об лозим аст, албатта чуқуричаҳо коланду об захира шавад, чунки ин дар оянда метавонад ҳамин дарахтон аз ҳамин оби намии захирашуда истифода бараду ҳосилнокии хуб ва сифати меваи хуб гузорад. барфи шабонарӯзи гузашта агар ба соҳаи боғдорӣ то андозае таъсир расонида бошад, вале дар беҳтар шудани нашонамои зиёрати ғалладонагӣ аз ҷумла дар заминҳои лалмӣ мусоидат намуд. ҳамзамон ба нестшавии ҳашароти зараррасон боис шуд. тавсия медиҳем барои кишоварзон ки дар ин шабу рӯз пеш аз ҳама деҳқон ду марҳалаи саривақтиро бояд ба итмом расонад. пеш аз ҳама дар ин шабу рӯз ки айни панҷазании зироатҳои ғалладонагӣ аз қабили гандум, ҷав, наск, нахуд ва дигар намуди зироатҳо мебошад, дар ин марҳала деҳқонро зарур мебояд ки на камтар аз 200-250 килограмм дар як гектар карбамид, яъне рӯи азотиро таъмин намоянд ки то ки барои ҳам нигоҳ доштани намнокӣ ва ҳам барои инкишофи дурусти қадду қомати растанӣ шароити хеле хуб, яъне таъсири худро мегзаронад, шароити хуберо фароҳам меорад. дар рӯзҳои охире ки рӯзҳои афтобӣ буданд, аз он ҳаво гарм буд ва баъзе ҳашаротҳо ба монанди малах ва кирминаҳо ки ҳаво гарм омад, онҳо аллакай ҳаракат карданд ки ба болои замин баромадан гиранд. дар ин ҳолат барфи боридаи он ва сард омадани онҳо қисми зиёди онҳоро яъне ки ба нестӣ оварда расонданд. боришот ва сард омадани рӯзҳои охири моҳи феврал чорводорони мамлакатро низ водор месозад ки тадбирҳои иловагӣ ва додани ғизои заруриро бештар намоянд, то ки наслгирӣ дар сатҳи зарурӣ амалӣ карда шавад. боришоти рӯзҳои охир чорводорон водор месозад ки дар самти чорводорӣ умуман барои гирифтани насли хуб ва парвариш ва нигоҳ доштани саршумори мавҷуд буда масъулиятшинос бошанд, ки дар пеш маъракаи тӯлгирӣ сар мешавад дар чорвои майда. аз ҳамин сабаб мутахассисони соҳаи чорводорӣ умуман хоҷагиҳое ки ба парвариши чорво машғул ҳастанд, бояд ки хӯрокиҳои иловагӣ, яъне ки хӯрокиҳои ғизонок тайёр карда бошанд, ки дар ин давра ҳам дар батни чорвои модина, яъне ки бара парвариш ёфтааст, барои таъсир нарасонидани он аз хӯрокиҳои консентратив, яъне хӯрокиҳои ғизонок истифода бурдан лозим аст. дар як шабонарӯз то 200 грамм, яъне ки хӯрокиҳои ғизонок додан дар давраи хунукӣ лозим аст. ҳадафи асосии ҳар нафаре ки дар соҳаи кишоварзӣ фаъолият намуда ва парвариши зиёрати гуногун машғул аст, албатта ба даст овардани ҳосили фаровон ба шумор меравад. аз ин рӯ ҳамкорӣ бо олимону мутахассисони соҳа ва аз рӯи тавсияи онҳо амал намудан қадамест устувор дар самти расидан ба ҳадаф арзёбӣ мешавад. Абдулҳамиди Назир, Меҳрӯзи ҷумъа, мақсади мақсад, ахбор.
وابسته به تغییرابی وضع هوا در ولایت ختلان، عالمان و متخصصان با کشاورزان و باغداران و چرواداران صحبت و واخوری‌ها دایر نموده برای انجام دادن عملهای نتیجه بخش ایمنی نگاه داشتن حاصل درختان میوه دهنده و بی‌تلف از دوره سردی‌ها برآوردن چروا به طور عملی مصلحت‌های مفید می‌دهند. خبرنگاران ما از ولایت ختلان گزارش می‌دهند. ساکنان محله غیرت شهر بختر در سمت استفاده گرمخانه‌های موسمی و دائم عمل کننده توجه زیاد داشته از این حساب طلبات بازار محلی را با سبزوات تر و تازه بروقتی تأمین می‌نمایند. امروزها کشاورزان صاحب تجربه به پرورش نهالان پمیدور و بادرینگ و قلمفور شیرین مشغول بوده در بعضی گرمخانه‌ها الکی آن را در جویبارهای علاهیده گذرانیده‌اند. طور دهقانان ابراز می‌نمایند برای تأمین رشد و انکشاف پرورده‌های خود در فصل زمستان زحمت زیاد صرف نموده با استفاده از انگشت و 2-3 قبط پوشانیدن هندک‌ها با پرده‌های پلی‌اتیلنی حرارت معتدل گرمخانه‌ها را تأمین می‌نمایند. کشاورزان در همکاری با عالمان و متخصصان فیلیال مرکز تکمیل اختصاص کمپلکس اگروصنعتی دانشگاه اگراری تاجیکستان به نام شیرینشاه شاه تیمور در ولایت ختلان از راه و اصول‌های معاصر و نتیجه بخش ساحه کار خود را رشد می‌دهند. عالمان و متخصصان با آموزش تجربه معاصر و عامل‌های ثمره بخش پرورش زراعت در شرایط گرمخانه بخصوص استفاده مجموعه میکروبیولوژی و رعایت حتمی و سری وقتی اگرتکنیکای پرورش با ساکنان صحبت و واخوری‌ها انجام داده به طور عملی مصلحت‌های مفید می‌دهند. پیش از همه باید ما در نوبت اول تشخیص خاک گذارونیم. دانیم که گرمخانه ما در خبت خاک چی است. اصلا در خبت خاک میماند پوسیده و گومسناکش انیق کنیم و با همون نگاه کرده کار ما ادامه تیم. در دست من دورگای بادرینگ نوی فانتین سلکس هلندی است. الکی نیال 20 روزه شده است. و پیش از آن که ما شروع میکنیم به شنوندن وقتی که ما خط کار میکشیم یک بار باید نگاه کنیم که در کدام حالت نیال قرار دارد و در دوره سردی ببینید علاقه با 3 قبط پرده پلی‌اتیلنی محکم شده است. به خاطر اون که وقتی که هوای سردی میبیاد بین قبط یکم و دوم نگاه میدارد و تا به قبط سوم میسازن گرمی معین در یک وقت معین نگاه داشته میشد. بنابر اقلیم گرمی وادی وخش موسم بهار فرا نرسیده درختان میوه دهنده نسبت به دیگر منطقه ها بروقتر گل کرده حاصل میبندند. از این خاطر وضع تغییر یابنده هوا در اولهای فصل بهار از کشاورزان و باغداران تقاضا می‌نماید که طبق دستور و پیشنهاد عالمان و متخصصان در روزهای سرد عامل‌های نتیجه بخش را به مانند آبمانی و دود اندازی باغ و تاکزار را انجام دهند. با مقصد درست راه اندازی نمودن این عملها متخصصان استانسیای خاکشناسی انستیتوت اگروخیمیایی وخش نیز میان خواجگیداران و باغپروران کارهای فهمانی دهی می‌گذرانند. دود انداختن در دید اول بسیار ناچیز حسابیده می شود لیکن فایده و نفعش زیادتر است چون که با یک اصول دود دادن ببینید که مثال مسافه دود چقدر مقدار زمین را پهن میگردد و سردی هوا رو پیشگیری می نماید. توصیه می دهیم از نقطه نظر علمی که همین اصول را استفاده برند چون که بسیار روزهای سرد موافق پیشنهاد با آب و هواسنج‌ها در نظر است و برای پیشگیری نمودن از خنک‌زنی که بسیار موسم نازکی نهال‌ها است غرق گل آینده امید داریم که حاصل خوب است باید که نظارت کرده شود. در چنین روزهای سردی هوا طبق نقشه چاره‌بینی‌های فوری کشاورزان ولایت ختلان با مصلحت عالمان و متخصصان و استفاده از تجربه سالهای پیشین برای حفظ رستنی و زراعت‌های کشت گردیده و درختان میوه دهنده از تاثیر سردی تدبیرهای مهم را انجام می‌دهند. خواجگی‌های دهقانی ناحیه کوشانیان نقشه دارند که در کشت اساسی در میدان 11320 گکتار چگید کشت نمایند. برای عملی سازی این تدبیر بیش از 100 عدد تخم پوشک و دیگر تکنیک‌های ضروری صحابی را آماده نمودند. گزارش خدایدادی رجب و اسکندری سید. با فرارسی فصل بهار و آغاز موسم کشت و کار زراعت‌های کشاورزی امروزها خواجگی‌های دهقانی و کооپراتیوهای استحصالی شهر و نواحی ولایت ختلان به معرکه کشت پنبه‌دانه تیاری دیده ایستادند. کوشانیان که از کلانترین ناحیه‌های ولایت ختلان به حساب می‌رود سالانه در خواجگی‌های کشاورزی آن در مساحت 11-12 هزار گکتار زمین کشت پنبه‌دانه به راه مانده می‌شود.
дар ин шабу рӯз ба хотири сари вақт гузарондани кишти пунбадона ва бардоштани ҳосили дилхоҳ кишоварзони ноҳия техникаҳои кишоварзиро дар сатҳи лозима омода намуда истодаанд. тибқи иттилои раёсати кишоварзии ноҳияи кушонён дар мавсими имсолаи кишти пунбадона зиёда аз 308 адад техникаҳои гуногун ба саҳро бароварда мешавад ки аз ин шумора 100 адади он тракторҳои тухмипошакро дар бар мегирад. техникаҳое ки барои гузарондани кишти пунбадона омода карда шудаанд ба пуррагӣ барои таъмин кардани кишт басандаанд. гуфтан мумкин аст ки ҳамаи баъзаи техникии кишоварзон ба пуррагӣ аз ҳисоби лизинг аз ҳисоби харидорӣ намудани хоҷагиҳои деҳқонӣ ба пуррагӣ нав карда шудаанд. тавре дар суҳбат масъулони соҳаи кишоварзӣ иброз доштанд, дар ноҳияи кушонён зиёда аз 2346 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ арзи вуҷуд доранд ки 1700 адади он ба кишту парвариши чанд навъи пахтаи хушсифат машғуланд. хоҷагидорон бо бархурдорӣ аз таҷрибаи соли гузашта ки ҳосилнокии ҳар гектар пахтаро ба 27 сентинерӣ расонида буданд, имсол низ мақсад гузоштанд ки маъракаи кишт ва коркарду нигоҳбини майдонҳои пахтазоро сари вақт ба анҷом расонида ба натиҷаҳои аз ин ҳам беҳтар ноил гарданд. хоҷагии тухмипарвари ҳосилот аз 3 адад тухмипошаки дар ихтиёр дошта ҳамашро тайёр карда ба ҳозир кардааст. имсол мо ният дорем ки дар майдони 280 гектар пахтаи нави элитаи флеш киш карда ба хоҷагиҳои вилояти хатлон пешниҳод намоем. дар баробари омодагии техникаҳои хоҷагиҳои пахтакор ба мавсими имсолаи кишт, ҳамчунин ҳар соле аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии тоҷик агролизинг як миқдор техникаҳои гуногун ба соҳаи кишоварзии ноҳия дастрас карда мешавад. ҳамзамон барои таъмини саривақтии хоҷагиҳои пахтакор бо тухмии хушсифати коркардшуда аз ҳоли ҳозир чораҳои мушаххас андешида мешавад. иштирокчиён бо итминону боварӣ иброз намуданд ки барои кишту кори мавсими имсола масъулон аллакай тухмиҳои навъи гуногуни пахтаро ба қадри кофӣ захира намуданд. баҳри ҳавасмандгардонии аҳли заҳмат ки дар истеҳсолу парвариши маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ва таъмин намудани бозорҳои мамлакат бо анвои сабзавоту меваҷот саҳми муносиб доранд, бо сипосномаву тӯҳфаҳои таъсисдодаи мақомоти маҳаллӣ қадрдонӣ карда шудаанд. худойдоди раҷаб, искандари саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи кушонён. коркарди саривақтии пахта дар корхонаҳои саноатии мамлакат имконият фароҳам месозад ки хоҷагиҳо бо тухмиҳои хушсифат таъмин бошанд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди зиёратшоҳи ноҳияи Фархор аз зумраи чунин корхонаҳо буда метавонанд дар як сол 15 000 тонна пахтаи хоҷагиҳоро коркард намояд. ҳикматулло ҳусейнзода аз ноҳияи Фархор гузориш медиҳад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди зиёратшоҳи ноҳияи Фархор аз соли 1997 инҷониб фаъолияташро ба роҳ монда дар коркарди пахтаи хоҷагиҳои ноҳия саривақту хушсифат анҷом додани ин кор тадбирҳои мушаххасро меандешанд. маҳз натиҷаи чунин таваҷҷӯҳ буд ки дар давоми соли 2020 зиёда аз 6000 тонна пахтаи хоҷагиҳои ноҳия аз рӯи нави якум қабул карда шуд. имсол низ дар ин самт натиҷаҳо назаррас аст. тавре зимни суҳбат мутахассиси соҳа Эмомназар Раҷабов иброз дошт: бо 1000 хоҷагиҳои деҳқонӣ шартномаи ҳамкорӣ дорем ва то имрӯз зиёда аз 8000 тонна ашёи хом қабул карда шуд ки аз ин 7000 тоннаи он кор карда шудааст. тарзи ташкили дурусти кор дар корхона имконият фароҳам сохт ки дар шароити мувофиқ аз ҳисоби маҳсулоти истеҳсолшуда, яъне нах дар дохили коргоҳ, матоъ, ришта ва дигар номгӯи маҳсулот бе хароҷоти зиёдатӣ истеҳсол карда шавад. сол то сол афзун гардани нақшаи истеҳсолии корхона ва ба даст овардани даромади иқтисодӣ ба беҳтар гардани шароити кор мусоидат мекунад. ҳикматулло ҳусейнзода аз ноҳияи Фархор барои барномаи ахбор. мавзӯи дигар, фестивал озмуни ҷумҳуриявии чакомаи гесу бо унвони тоҷикро бештар ба самти зебоипарастӣ, тарғиби арзишҳои миллӣ ва фарҳанги либоспӯшӣ талқин мекунад. дар ноҳияи Рашт даври ноҳиявии фестивал озмуни чакомаи гесу баргузор гардид. гузориши Ригули Маҳмуд аз ноҳияи Рашт. солҳои соҳибистиқлолии кишвари азизамон таҳти сиёсати фарҳангпарваронаи сарвари давлат, расму оин ва ҳунарҳои мардумӣ аз нав эҳё гардида, роҳандозӣ гардидани чорабиниҳо дар рушду тарғиби худшиносии фарҳанги миллӣ боз ҳам нақши арзанда мегузорад. озмуни чакомаи гесо дар партави иҷрои баргузории фестивал намоиш ва озмуну ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон марҳила ба марҳила амалӣ мегардад.
ин аст ки барномаи ҳунарии чакомаи гайсои духтарони ноҳияи Рашт аз ҷумла тарғиби намоишу ороишу мӯйбофӣ, сару либоси миллӣ ва ба деҳақонии ҳунармандон анъанаҳои хоси мардуми Кӯҳистонро дар бар гирифта, иштирокдорони он аз рӯи шартҳои муайяншуда ҳунарнамоӣ мекарданд, то сазовори ҷойҳои намоён шаванд. ба гуфти ташкилкунандагони фестивали чакомаи гесо, мақсади асосии чорабинии фарҳангӣ аслан намоишу парвариши мӯй, тарбияи муоширати духтарон, намоиши ҳунари машотаҳо дар доираи расму оинҳо, тарғибу ташвиқи анъанаҳои миллӣ аз қабили саршӯёну мӯйбофон, кокулбофӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва бадин васила рӯи кор овардани корхонаҳои хурдӣ, истеҳсоли шонасозиву оинасозӣ, инчунин ташкили кошонаҳои ҳусн ва ҷалби мардум ба зебопарастӣ мебошад. баргузории фестивали даври ноҳиявии чакомаи гесо нишон дод ки дар расму оини мардумии маҳал ҳангоми гузарондани тӯю маъракаҳо ҳунари сарояндагию раққосӣ, таронаву бадеҳахонӣ дар тӯйҳои арӯсиву домодӣ дар қиёс ба расму оинҳои дигар минтақаҳои кишварамон хусусиятҳои фарқкунанда ба назар мерасанд. дар озмуни чакомаи гесо духтарони ноҳияи Рашт ширкати фаъолона дошта барои ташвиқу тарғиби ҳунарҳои мардумӣ сазовори ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти маҳаллӣ шуданд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. кормандони раёсати маорифи шаҳри ваҳдат паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистонро ки дар он рушди соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷомеа барои соли 2021 ва солҳои минбаъда ба таври возеҳ таъкид карда шудааст, мавриди омӯзиш қарор дода барои дар амал татбиқ намудани он тадбирҳои заруриро амалӣ менамоянд. гузароиши ҳамкорони мо дар ин хусус. кормандони раёсати маорифи шаҳри ваҳдат нишондодҳои паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар ин барномаи мукаммал стратегияи рушди соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷомеаро барои солҳои 2021 ва солҳои минбаъда ба таври возеҳ нишон дода шудааст, мавриди амал қарор дода истодаанд. ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ аз он ҷумла соҳаи илму маориф пайваста дар меҳвари сиёсати давлату ҳукумати мамлакат қарор дорад. дар паёми навбатӣ таъкид гардидааст ки бо мақсади боз ҳам бештар ба омӯзиши илмҳои риёзиву дақиқ ва табиӣ ҷалб кардани наврасону ҷавонон, олимону муҳаққиқон ва устодону омӯзгорон ҳамасола озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат гузаронда шавад. бо ин мақсад дар муассисаҳои таълимии раёсати маорифи шаҳри ваҳдат бо ҷалби хонандагони фаъол аз ҳоло барои омода намудан ва ширкати онҳо дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дар муассисаҳои таълимии шаҳр чорабиниҳои шавқовари илмию амалии доиру баргузор карда мешавад. аҳли раёсати маориф, омӯзгорон ва хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри ваҳдат баргузории чунин чорабиниҳоро василаи дарёфти беҳтарин хонандагон арзёбӣ намуда иброз доштанд ки бо доир намудани озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат истеъдодҳои наврасу ҷавон донишу маҳорати худро санҷида дар оянда барои пешрафти илмҳои риёзиву дақиқ ва табиӣ нақши арзишманд мегузоранд. Маҳмадалӣ Абдукарим, Шукруллои Нурулло, Ваҳдат, Ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи тиловати ахбор хотима меёбад. саломат бошед.